субҳи имрӯз дар толори машваратии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода маҷлиси вакилони халқи шаҳри Турсунзода даъвати панҷум баргузор гардид. Дар Иҷлосия раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Сиҷоддин Саломзода, вакилони халқи шаҳри Турсунзода, роҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, корхонаву ташкилот ва раисони ҷамоатҳо иштирок намуданд. Дар Иҷлосияи 12-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Турсунзода 10 масъала мавриди таҳлилу бараси қарор гирифт. бояд тазаккур дод ки яке аз масъалаҳои асосии Иҷлосия рафти иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 апрели соли 2017 таҳти рақами 177 дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2017-2018 мебошад. қарори раиси шаҳри Турсунзода аз 17 апрели соли 2017 таҳти рақами 445 ҳайати сидоди шаҳрӣ ва нақшаи чорабиниҳо ба тавсиб расидааст. мутобиқи нақша муассисоти маҳаллии соҳаи маориф то 19 сентябри соли 2017 эҳтиёҷот ба ангишт, ҳезум ва шишабандӣ чунин аст. ангишт нақша 586 тонна, иҷроиш 339,1 тонна ё 58,7%, ҳезум нақша 185 метри куби, иҷроиш 175 метри куби ё 94,5%, шишабандӣ нақша 23 квадрат, иҷроиш 100%, шумораи генераторҳо 34 адад, гармкунакҳои барқӣ 560 адад ва печҳои бухорӣ 1196 ададро ташкил медиҳад. шумораи муассисаҳои таълимие ки бо хати барқии озод пайваст мебошанд 27 ададро ташкил медиҳад. инчунин дар Иҷлосияи 12-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Турсунзода масъалаҳои саноат, сохтмон, энергетика, нақлиёт, хизматрасонии коммуналӣ таҳлилу бараси гардид. дар рафти маҷлис роҳбарони соҳаи маориф ва тандурустӣ ҷиҳати омода намудани муассисаҳои таълимӣ ва тандурустии шаҳр ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2017-2018 муваззаф гардиданд. баъди масъалагузориҳо Иҷлосияи 12-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Турсунзода ба кори худ ҳусни анҷом бахшид.